созишномаи Париж оид ба муҳити зист, ки Тоҷикистон ҳам онро имзо кардааст, тадриҷан даст кашидан аз истифодаи маводи сӯхти олудакунанда ба мисли ангиштро тақозо мекунад. мақомоти Тоҷикистон гузариш ба иқтисоди сабзро барои беҳбуди зиндагии мардум ва муҳити зист муҳим арзёбӣ мекунанд, вале коршиносон бар инанд, ки расидан ба ин ҳадаф барои кишвар чандон осон ва ҳамвор нахоҳад буд. Тоҷикистон солона бештар аз 2 миллион тонна ангишт истихроҷ мекунад, ки қисмати ками он ба хориҷи кишвар содир мешавад. коршарикони байналмилал Тоҷикистонро ба тавлиди истифодаи энергияи тоза ташвиқ мекунанд. абдулло ашуров, иқтисоддони тоҷик, мегӯяд, Тоҷикистон ҳоло 95% барқашро аз нерӯгоҳҳои барқи обӣ мегирад ва зарфиятҳои бештаре ҳам дорад. ҳанӯз ҳам марказҳои барқу гармидиҳӣ ки бо ангишт кор мекунанд ва ё корхонаҳои хусусан сементе ки ҳастанд, ки бо ангишт кор мекунанд, вале дар ояндаи наздик Тоҷикистон наметавонад аз истифодаи ангишт даст кашад, чунки аз як сӯ агар ба гази табиӣ гузарад, нархи он ба маротиб гарон аст ва он ҳамро бояд аз хориҷа харидорӣ кунад, ки ин албатта боз ҳам маблағи бештар металабад, хусусан асъори хориҷӣ, ҳолон ки ангиштсангро аз дохили ҷумҳурии кишвар дастрас мекунад. ба гуфтаи Ашуров, дар Тоҷикистон барои ворид кардани панелҳои офтобӣ ва таҷҳизоти тавлиди нерӯи барқ аз офтоб ва шамол бояд имтиёз диҳад ва нархи чунин таҷҳизот дар бозор арзон шавад, барои мардум имконияти хубе дар коҳиш додани манбаъҳои дигари энержӣ хоҳад буд. бархе аз иқтисоддонҳои дигар бар инанд, ки талоши расидан ба иқтисоди сабз хуб аст, аммо камобии аввали соли ҷорӣ нишон дод, ки Тоҷикистон дар солҳои наздик на танҳо аз истифодаи ангиштсанг даст кашида наметавонад, балки ба истифодаи бештари он ниёз пайдо мекунад. албатта ба назари мо ки мо фаровони ангишт ки дорем, албатта истифодаи ҳаррӯза не, истифодаи ҳамасола не, дар мавриди ҳамин коҳиши ёфтани ё ки масъалаҳои рӯи кор омадани масъалаҳои норасоии об метавонад истифода буд, яъне ки дар асоси ангишт як нерӯи барқиам бояд ки созмон дод, ки дар мавриди ҳамин ҳолатҳо истифода бурда шавад. ба назари Мирсаидов, барои расидан ба иқтисоди сабз дар баробари бунёди нерӯгоҳҳои хурди обӣ бояд роҳҳои ҷиддии истифода аз нерӯгоҳҳои офтоб ва шамолиро пайдо кард. Тоҷикистон бо назардошти афзоиши талабот ба нерӯи барқ нақша дорад то соли 2030 тавлиди онро аз ҳисоби нерӯгоҳҳои бодиву офтобӣ то 70 мегаватт бештар кунад. Тоҷикистон соли 2022 стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037-ро қабул кард. иҷрои ин барнома наздик ба 22 миллион сомониро дар назар дорад. аммо то куҷо он пешрафт кардааст? Вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон дар посухи катбиаш ба озодӣ аз тадбирҳои мухталиф ва инчунин оғози асоснокунии чанд тарҳи бунёди нерӯгоҳҳои мухталифи офтобӣ дар вилояти Суғд, оғози сохтумони корхонаи бузурги тавлидоти таҷҳизоти панелҳои офтобӣ дар ноҳияи Данғара, истеҳсол ва воридоти электробус ва электромобил ном бурд. қаблан масъулони блоки иқтисодии Тоҷикистон ҳангоми суҳбат дар бораи рушди иқтисоди сабз аз бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузург дар кишвар тавсиф намуда аз созмонҳои молӣ даъват мекарданд, ки дар ин самт ба Тоҷикистон сармоягузорӣ намоянд.